Ассалому алейкум, бардора. Умедварум ҳама каса созана хубен. Как обычно, на канале Saif Mobile, ай магазини Greenphone Saifullo Одинаев қатӣ шумоай. Имрӯз дар бораи ду телефон видео мекунем. И фирмаи Infinix ай. Ине Infinix е ки ай ҳама арзон дар бозори ҳозира ҳай. Ва Infinix ҳастае ки чӣ хел бигӯм, на қимат, на арзон, средний ай, но процессораш бақувват ай. Оз мебинем ки фарқият байни телефонҳо чи ай, чи нест ай. Я ҷоя мебинем, видеоро то охир тамошо кунед. Пеш аз тамошо кардан як бор пауза ки подписаться, зангулачара гирён ки лайк абҷиқ, тамом дальше мерем. Как обычно сар мекунем ай телефони ай ҳама арзон Smart 7 ай ҳама телефони арзона дар байни Infinix-о. Дар инҷо овардем свети сафед част дар бораи характеристикаш гап замегузарем. Короче 64 ГБ память дора, оперативкаш 2 ГБ метавонӣ ки настройка добавить кунед. Батарейкаш 5000 мАч, дисплеяш 6.6, яъне ки 6.6 дюйм меган ҳамихел. Ва дар инҷа дора прозрачный чехол дар комплекташ и зарядник барои заряд мондан ва гарантийный талон. Ина. Короче бигӯем телефон дар сумме ки ҳаст достаточно барои қадарчи задарани коробкаш дора, плюс телефонам ҳаст бо 64 ГБ память хати. Ва телефони диюм Infinix Note C ки память 256 ГБ ҳай. Так, память 256 ГБ ҳай, оперативкаш 8. Озуи мекунем дар бораи дромш мебинем чӣ дора, чӣ надора. Так, телефона ҳуй кардем, свети кабут. Ина марамат. Свети кабут. Характеристикаам сразу бигузарем. 6.78 дюйм дисплейша, 64 мегапиксел камераи асосиша. Метавонӣ ки оперативкаш 8 метавонӣ 8 ГБ настройка добавить кунед. Дар уҷа мешуд ки 2 ГБ добавить мекунед. Дар инҷа 8 ГБ метавонед добавить кунед. Ва дар инҷа 20 зарядник ҳастае ки блоки 45 Вт ҳастае. Так, дальше дрни коробкаш дар чӣ дора? Гарантийный талон дора. Гарантийный талон дора. Защитное стекло дора. Дополнительный защитное стекло. Чехол прозрачный дора. Ва зарядники 45 Вт. Чехоли ки гуфтем, как обычно. Ҳозир ака шумо дар фикрои худтон наметавонед дар комментария просто бинависем ки ин телефон чӣ фарқият дора. Нигоҳ кунед чӣ фарқият дора. Аввал бинависем, баъд бо нигоҳ кунед дальше. Корпуси камтар оҳанай, ай боша пластмассай. Размерошон пашти 1.670, не 1.66. Яъне ки инаи Note C камтар экранаш худи телефон калонтарай. Ва як чизи дига ногуфта намона ки дар иҷа дар Note C, Infinix Note C, инаи калонкое ки дора ай ду тараф, ай болову ай поён, ҳардаш JBL-ан ки хеле шумо медонед ки чизои JBL обычный мешаванд. Пуштошон нигоҳ кунед, пуштошон фарқ мекунад. И пластмасса обычная, и ана пластмасса хеле матове ки приятнитаракай, чем айда. Ва отпечатки палци ай барай, ай и боша, ай пушт ранги Redmi A+ будан. Агар ба ёдтон бошад, дар ҳамон чиз монандай. шумо метавонед фикротонро нашоти ин телефонҳо дар комментария нависен. Кадоме ки ҳамин телефонҳо дорад, комментария дар просто бинависен ки чӣ хел кор мекунад, чӣ хел намекунад. Боқӣ ҳаматон дар барори кор. Қатъи шумо буд Saifullo Одинаев, ай магазини Greenphone. Кадоме ки дар шаҳри Москва марамат метавонед магазини мо биёед. Магазини мо дар шаҳри Москва, метро Савеловский, 4-уми хатна бори павилён П36 мешавад. Кадоме ки дар дигар шаҳрҳои Россия ё ки дар Тоҷикистон шумо метавонед ки просто хеле занг бизанед ё ки дар WhatsApp нависед, любой телефонро заказ кардан гиред. Хоҳед агар нархҳои телефонҳоро дидан, не тараф дар Telegram канали мо метавонед дар Telegram канал дроен, нархҳои ҳама телефонҳоро бинен, занг бизанед, заказ кунед. Нархҳо, суратҳо, видео ҳама чӣ дар оҷа ҳаст. Боқӣ ҳаматон дар барори кор. Саломатиона эҳтиёт кунед.